тоҷикистон давлати дунявӣ буда дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон барои шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон новобаста аз рӯи миллат, эътиқод, забон кафолати озодии виҷдон ва озодии пайравӣ ба дин дода шудааст. дар ҳудуди вилояти суҳ 924 иттиҳодияи динӣ амал мекунанд, ки аз инҳо 907 иттиҳодияи динии исломӣ ва 16 иттиҳодияи динии насронӣ як ташкилоти ҷамоаи динӣ мебошад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодиёи динӣ ки расман дар ин қонун фаъолияти ҳар як ташкилоти иттиҳодиёи ҷамъиятии диние муайян кардааст ва дар он ҷо возеҳ равшан ва тафсири қонунам баромадагӣ гуфта шудааст. Дар ҳамин радиф онҳо фаъолият мебаранд. Албатта бояд қайд кард, ки дар давоми оне ки ман дар ҳамин вазифа фаъолият мекунам ва умуман дар ҷомеа албатта ҳастем, мебинем, мешунем ва ҳам ба сурати ахбор ҳам дар фаъолияти худам дар ҳақиқат ягон бор ягон ҳодисае ки ё ягон муроҷиате ки алқадам байни динҳо, байни ё қавмҳо ё ин ки ваҳо ягон хел муноқиша ё нофаҳмӣ ё ноадолатӣ байношуда. Ман фикр кунам, ки иттифоқ ҳар якташон тибқи қонунҳои дар боло қайд кардаи ман фаъолият бурда истоданд. Ягон чизи изофагӣ дида намешавад. дар шаҳри хуҷанд соли 2005 килисои насрониҳо оташ гирифт. вақто ки мо ин хабарро шунавидем, пеш аз он ки оташро хомӯш кунанд, дар он ҷо ҳозир шудем. ба онҳо дасти ёрӣ дароз кардем, дилбардорӣ кардем ва маблағҳои муайян ба онҳо ҷудо кардем. онҳо бисёр аз ин фаъолияти шӯрои уламо, аз фаъолияти ходимони дини шаҳри хуҷанд бисёр хурсандӣ мекарданд. то ҳол ҳамонро вақто ки мо با یکدیگر ملاقات میکنیم اظهار منتداری میکنند. این از تحمل پذیری است، این از نیکویی بین ادیان است. Мы евангельские христиане, как говорится. Наша церковь называется «Пристань спасения», город Бустон. Я руководитель этой церкви, Краснова Надежда Васильевна. Ну, в общем, мы стараемся улучшить жизнь и детей, и взрослых. И мы по мере возможности тоже помогаем и друг другу. Мы собираемся. У кого-то какие-то праздники, у кого-то какие-то горести. Мы все вместе. Вот. И у нас, когда была пандемия, мы все-таки, у нас был проект о том, что можно помогать больнице. Вот. И мы 20 костюмов противоковидных подарили. Они нам сказали, сколько стоит. Я говорю, нисколько. Это просто чисто благотворительная помощь. Вот. А также, и вот мы ездили в онкологию в детскую, в Дастимадат, в санаторий Рахат. В общем, в Мачу ездили. Вы знаете, мы охватываем всех, и русских, и таджиков, и узбеков, и татар. У нас нет такого, чтобы мы только русским давали. У нас все одинаковые. Помогали малоимущим, и покупали и масло, и муку, и все крупы, сахар, чай. В общем, все, что нужно было. Мы помогали, охватили каждый раз по 30 человек. И, слава Богу, все довольные, счастливые.